Ассалому алайкум бинандагони азиз. Субҳатон ба хайру шодӣ бошад. Даромадгоҳи бозори молбозори уялӣ. Як панорама мекунем. Аввал чӣ гуна будани гармии бозор як бор бубинем. Баъдан мегзарем насиб кардагӣ боша ба молои майда, молои калон. Хуб бародарои азиз, видеои нав ба сифати HD ба навор гирифта мешавад. Канали навай. Мақсад дау пештара айдас рафт ва айлента меғалта. Мақсад дай канали нав подписатсия кунем, видеоро ба сифати баланд тамошо кунем. Пас рафтем. Хуб бинандагони азиз, акаи чанд шид ака? 5000 тоҷики. Хуб бина бародарои азиз, бинен ба тамом қичхора ё чи? Қичхор буда ина бародарои азиз. 5000 гуфтесия. На бубинем. Хуб бародарои азиз, 750 сум. Хуб бародарои азиз, мол беҳад бисёр даромадагӣ. Нарх навора буд вобаста ба мол нигоҳ мекунем, вобаста ба курс нигоҳ мекунанд. Моларо тамошо кунем. Эҷа савдош неста. Эра чанд гуфти тағои гӯспанда? Чанд сума? 1500 очавача буда бародарои азиз. Ин майдои чанд аҷро? Боби? Чанд сума? 850 ё? Юра 850 мегӯяд бародарои азиз. Молои тозаи ҳушёри хушрӯа. Эра чанд гуфтан тағои намини калона? Як 6. Азоро очавача буда бародарои азиз. Як 6 драма. Хуб бародарои азиз, инҷа бо гӯспандовам буда. Калон майда аралаш. Ака чанд сум гуфтира? Чанд сум гуфтиша? Чанд сумш гуфти тағои? Барои молбозора ака. Ин молои киҷоан ака? Молои Нуробод. Ина бародарои азиз, тарафи ғарб. Ин мола касе бихӯраку агар гӯша фоида мекунад, балки уҷа ҳамаш алафай, доруай. Моли Нуробод буда ина бародарои азиз. Хушрӯ бубинен. Бачаҳои Россия бисёр тамошо мекунанд, мол бизнес мекунанд, мехарам барои ҳамон. Мол ай Нуробод, ин бо исм мегзарем. Инҷа бо одамо абор бо ҳаракат кунем, панорамаи хурд ака гӯтем, болои бозор абор тамошо кунем. ҳаракат кунем, канали навда подписатсия кунем. Видеоро ба сифати баланд бубинем. 500 подписчикда 50 сум, 1000 подписчикда 100 сум тухфа. Ин нархи бизор ахади гӯспандо аралаш мепурсем. Я чандиам боби? Я бародарои азиз. Акомоноли савдо дорам. Гӯспанд бародарои азиз, не гӯспанди хушрӯра 14 мега 1400. Ё чавачаш тағои ба гудакдоруш 17 хати барачаш. Я бародарои азиз, яка саломтон мегӯям. хуб ина бародарои азиз, ай даромадгоҳи бузург як панорамаи хурд как метавонем тамошо кунем. кадомеро шинохт дар комментария бинависа, дархостора бинависем. мо ба инобат мегирем.
ака у каналози маҳкам шудагиай ҳамун ном ҳамун фамилияда канали нав фақат фек ака видеоро мақсад сифати HD нав қачи партоя мегам ака у простой буд ушо тамошо кардам беҳтарин сиёнкакарӣ ҳама ҷои уялира хуб ино бародарои азиз живои савдо рафтем барнома барвақт сар шудагиай рафтем тамошо кунем молора ака чанд гуфти моли хишру ака хайна савдо кадестиян иш 18 мега уш 19 мега хичон медуна хуб ино бародарои азиз ё чандишдан моли хишру ака и акам да интернет филиса бузота хуб ино бародарои азиз 14 гуфтам аёша чанд мега намедонам хуб я чанд гуфти тағои фила чанд гуфти чанд 1800 ина 1800 сум бачаҳои гуспан ҳастаи фила фил соулуқои қисир бале 1800 ина бародарои азиз бо синни солша ҳам дандонаш аниқ мекунӣ ё бале хуб бо меша бибинем бародарои азиз насиб қадар гӯша мегзарем молои калонда биқада ана гӯҳои гусаладорда ҳамихе барнома бо дига хел мешавад хуб бинандагони азиз ана якум савдои мола оғоз кардем и биқара чанд гуфти тағои 12000 мегам моли гиҷои ака чанд сола 3 сола буда бародарои азиз ана ҳами хели биқоҳои хадавоянд светои моли сиёҳ бисёр мегиранд барои чи ҳами мақсад моли сиёҳ талабгораш бисёр ака ба қувват меоя ё ки мақсад ҳисоби хушругиша саломат бошад хуб бинандагони азиз ина тамошо кунем набор майда живои савдоро бубинем савдои зиндара оҷира чанд гуфти биқай хушруа 8000 мега чанд сола ба фикрам 9 сола буда тахминим рост биромад и зардиш чи молои гиҷо нака намедонем я молои коммунизм бародарои азиз нигоҳ ки биқай аҳлайнас звачка хоидешай самиглауни ҳардиш бо яҷоя и звачка симбол мехоян азизи раҳмат ака хуб бародарои азиз ина моли хушру моли аҳл биқай беҳтарин фарбе гӯшдорак 8.5 бо мумкин ага муомила кунам хуб бародарои ғариб ина бародаро шумо да салом меган и чанда ака 5.5 ина моли сиёҳ хадавои амира фуромӯш накунед я секрет дигарам ина гуфтум туна хуб инҷа бо гӯсавачҳо буда ассалому алайкум бу филди қанча дадиңиз 5.5 яна бир нарса тушами көтерлема лақайларга гап ёк хуб бинандагони азиз навора бо идома метем ина молои майдатар нарх наво кадестиян нархо ба фикрам туғри нагирифт нест мегзарем насиб кадаги боша бо дига молоро мебинем хуб бинандагони азиз акайра чанд гуфти акай хушручара 4 сум мега бародарои азиз тараф даво живои савдо рафтаста тамошо мекунем не молора майда мегзарем меирем амихе бо тараф дига моло ҳам моле ки якум диде нами хуб молои соҳибоша ноли неста хе нархша арӯям вазнаш хутонам хуб бинандагони азиз навори моли майда навори биқа ба охир мераса насиб кадаги бошам мегзарем гӯҳои гусала дорда пас моро ҳамроҳ бошед рафтем ира чанд тамоша
خب بینندگان عزیز آزی نصیب کردگی باشه این ویدیو با آخر میرسد. سر میکنیم ای گوی گوسالادور گوی شیرته.